Бозии бепул, 11 та мошин дар бозиҳои, шербачако. Классакора, лайкакора базан, шербача. Касе якм дар таи комментария бинависа, ки инамҷа ки ҷой, як телефон подаркай. Марҳамат, бинависен. Касе ки бинависа, бидона инамҷа ки ҷой, шербачако, як телефон шумода падар. Ҳар як одаме ки билет гирифтен, Телеграмда обуна шавем. 10 та айни билет мехарӣ, 10 дона ай бозӣ бепул меравад. Бо касе ки комментария менависад, 10 дона телефон, 10 дона 1000 сомона, 10 дона 500 сомона, 10 дона 300 сомона, 10 дона 200 сомона барои шумо. Комментария менависад, поделиться мекунад, лайкора мезанад. Ҳаракат мекунам, як рӯза 10 000 сомон савдо шава ё 20 000 сомон ё ки 50 000 сомон савдо шава, шава, ҳамура нисф шава, шумода подарка мешавад. Дар ҳамин WhatsApp салом бинавис, 885 88 80 салом бинавис, ҳамаи маълумотро меравам. Касе ки билет мегира, айма бародари ман, хайр тазгири насиб каса, чизе ки боша, кажоно мезанем, иш мезана, ӯ мезана, ягон камбағал мезана, ягон бой мезана, кажоно насиб тазгири, хайр тазгири. Ҳаққи одамое ки сангшона мегзоран, иншолло ки дуо мекунанд. Салому алайкум, шербачако, ҳама каза хуш омадед ба канали ма, Беҳрӯз Тиҷи. Дуромадан бора классакоро бизанед, хеле бозии бомбагӣ рафтеса, шербачако. Бозии бепул, 11 та мошин дар бозиҳои, шербачако, бо бари ида бепул. Чӣ хел бепул, шербачако? 10 та айни билет мехарӣ, 10 дона ай бозӣ бепул меравад. Якта харид, як дона ай бозӣ бепул меравад. Нархи билет хто медонед, ки 30 сомон, шербачако, 250 рубл. 10 та бо гирифтӣ, бо якта дига подарка меравад. 11 та мошини хеле бомбагӣ, шербачако. Хуб, шашта Опел, якта БМВ, якта Митсубиши, якта Ниссан, якта Кемри, хулоса, шербачако, бо якта Тойотаи дига, хеле гизалачаи дига, шербачако. Оштон шава, бо мегум, Душанбе сина 885 80 80 80 дар рақамҳои мошину мондагим, шербачако. Ҳаракат мекунем, 11 та мошинда иштирок мекунем. Мебинед, 11 та мошин. Хуб, 50 000 сомон дига бо конверти пулӣ мешавад, телевизор, холодильник ҳам хеле чо мешавад, шербачако, кондиционер. И бозии бепули чӣ хел мешавад? Бозии бепули вақт дорад, 5-6 рӯз успеть кунед, иштирок кунед, шербачако. Якта гирифтем, якта билетон дар ин бозӣ иштирок мекунад, якта дига билет подарка меравад. Дар бозии бепул, ки ҳар бегаҳ мешавад, телевизор, холодильник, кондиционер, пылесос ва ҳам хеле чо конвертҳои пулӣ подаркаи шумода. Ҳаракат мекунам, як рӯза 10 000 сомон савдо шава ё ки 20 000 сомон ё ки 50 000 сомон савдо шава, шербачако, ҳамура нисф шербачако шумода подарка мешавад. Нисфи ҳамин пул шумода подарка мешавад. Нами 5-6 рӯз ҳам хеле бозии бепул мешавад. Ай тарафи спонсоро дастгирӣ кардесиян. Ҳаракат мекунем, иштирок мекунем бозира. Просто ман мехоҳам бозиҳомо нишон диҳем, ки чӣ хеле мегузарад, шумо бибинем, шабачако. Бозиҳои худам реально бо фуратона васат, шабачако, омода ай пеш тамошо кунем бозии мара. Бозиҳо дар пеш хал мегузарад, қамчин мекунем, дастгирӣ мекунем хеле мошинчои бомбагира, шабачако. Хуш, бо касе ки комментария менависад, 10 дона телефон, 10 дона 1000 сомона, 10 дона 500 сомона, 10 дона 300 сомона, 10 дона 200 сомона барои шумо. Комментария менависад, поделиться мекунад, лайкора мезанад. Дар ҳамин WhatsApp салом бинавис, 885 88 80 салом бинавис, ҳамаи маълумотро меравам. Ҳар як одаме ки билет гирифтен, Телеграмда обуна шавем, шабачако. Телеграм мада обуна шавем, шабачако. Телеграм дар WhatsApp нависен, шумода ссылкаша рӯйтон мекунем. Ҳазор раҳмат ҳама шумода барои дастгирӣ. Просто хеле лайк, классакора бизанед. Хеле мошинчаҳоро ки мемонад, хеле мошинчаҳои необычный десенем. Ин необычный, ай мошин камай. Ман фақат кадом бозие ки мондум, любой бозе ки мемонум, шоҳҷоиза необычный мешавад. Ҳама хеле мошинчаҳо, шоҳҷоизаро ки мемона, Беҳрӯзи бомба мемона. Классакора, лайкакора базан, шербача. Ин хеле айн бозиҳои хеле бомбагии ман бехабар намон. Яъне 30 сомон барои чи? Билетиш кам мешавад. Нархи билет 30 сомон, билетиш кам мешавад. Ҳама ҳаракат кунед, 11 та мошин, ҳамин мошини бисёрам, 11 дона нормальняк бозӣ мувофиқи хидмон, ки ҳамин дарав дарав бозиҳо бигзарад. Ҳазор раҳмат ҳама шумо барои дастгирӣ. Классакораву лайкакораву челасакора пласакора либоша ҷақида гузашта рафтан гирашага, насибтон кунам. Бо бозии ма, ин бозиам хайриявӣ. Хито медонед, ки бозии хайриявӣ чӣ хел хайриявӣ? 10 000 сом болои капот дай, 5000 сом болои ишта, 5000 сомон болои ушта, 5000 сомонои дига ҳамаи опело дан, шабачако. Касе ки ҳамин шоҳҷоизаро мезана, ягон сум наметиҳа, шабачако, ягон сум наметиҳа. Хонаш бурда метиҳем, ишам ушам хонаш бурда метиҳем ва хора ё палиша мегира. 5000 сомон, лекин болои ҳамин капот ҳамида мемонем мо. Дигошта 5000 сомонӣ, ишта 10 000 сомон, дигошта 5000 сомонӣ. Касе ки зад, ҳамин. Мошина ки мегира, 10 000 сомони ҳамира бурда камбағалла хайр мекунад. Ё ки ягон ҷода копрук соз кардесиян, ҳамуда мерем, саҳми худмона мегузорем. Ё ки ягон раҳ соз кардесиян, ягон қишлоқда мерем, дар ҳамонҷо саҳми худмона мегузорем. Ай ҳамин пул, яъне и пул болои кафода мемонад, и фақат барои хайр мондестем. Шерочико, пешакӣ бигумтона, лайкҳоро бизанем. Бозии хайриявия, ҳаматон дила кушод бигирен. Касе ки билет мегира, айма, бародари ман, хайр гуфта бигирен. Насиби касе чизе ки боша, акаҷоно, мезанен, иш мезана, ӯ мезана, ягон камбағал мезана, ягон бой мезана. Акаҷоно, насиб гуфта бигирен, хайр гуфта бигирен дар ҳаққи ҳамин одамое ки саҳми худшонро мегузоранд. Иншолло, ки дуо мекунанд. Худованд нигаҳбонтон, дар паноҳи Аллоҳ бошен, дастгирӣ кунен. Насиби касе чизе ки боша, реальный бозия омада пеш, бозия тамошо кунем. Зинда бошен.